Салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли марди мусалмон. Ҳазор раҳмати калон ки то имрӯза дастгирӣ мекунед ва қатъимон ҳастен. Ҳазор раҳмати калон ба ҳаматон. Бо як бори дига мегӯм, ана бениҳоят миннатдорам ки дастгирӣ мекунед, ана бовар карда қатъимонед. Ҳазор раҳмати калон бародаро. Як чанд рӯз пеш видео парафта будам, гуфта будам ки дар Тоҷикистон патент мегирӣ, миёй Москвада кор мекунӣ. бисёриҳо хай суханҳои хуб наст, бо бичун аст ки и дуруға, и мақсад чия. Ина бародаро вақт соате расид ки уже аму бигем чи меган ҷош тайёр шид. Ина метавонем ки мардаме ки дар Тоҷикистон ҳастен, ай ҳамуҷа патентона бигирем, биёен дар Москва кор кунем. Бо як плюси дига дора ки ай ҳамуҷа уҷа корхонаро шуморо меган, ай ҳамуҷа мақсад миёй рост ҳамуҷа мере кор мекунӣ. Инҷа миёй кор намековӣ. ҳамуҷа худаш ҳама ба корхонаҳои ки Россия ба ҳама чи уҷа мақсад гапзаги мақсад договор кардагиян, гап задагиян, ҳамои миёй мақсад ҷои хоб дора ё ки кор дора, ҳамаша уҷа туғрӣ кардагиян, патент намеҷа меги рост миёй кор мекунӣ. И ба договор мешава, мақсад на фан на фреб мешава ба дига. Барои байни давлат уҷа договорнои мешава, дига фан да фреб намешава бародари азиз. Хубиш нами қадар хуби беҳтарине ки бо ҳам миёй дар Москва мақсад усу кашокаш намекунӣ, дига рост миёй ҳама 100% корро мекунӣ. барои ҳамин бародари азиз чанд қа метавонед видеоро паҳн кунед, ба дӯсту бародару рафиқо роӣ кунед ва ҳамун як лайкай подписатсия қавру балой ҳамаша бикунед. бениҳоят ҳазор раҳмат. Бо мегӯм як бори дига барои ҳаматон бародари азиз хост мин хабари хуша ба ҳаматон бирасонам. ана бародари азиз нашод як каса бисёртар савол метавонем бародари азиз як борга хоҳиш мекунам ки просто ради интерес мақсад занг мезанӣ, як бародари дига билет дар кора успед намекунад ки ради интерес дер ҳеҷ наша 100 одам бисёр занг мезана, мақсад одамои мехаридагида вақт намеша уҷа ӯро ҷавоб диҳем. Рӯбарӯ занг рӯбарӯ меша. Ҳамза хоҳиш мекунам ту да билет дар кора бародариҷон, ту занг бизан, мо дар хизматем. Не ки билет дар просто ради дар хона иштагӣ бея занг хачия гуфтам хеле ё ки занг мезанӣ полни 10-20 минут вақти одам мегирӣ, ол мегӯй бе холам наёмада ё ки апам наёмада ё ки момам наёмада, пирсимша баъд бо зангат мезанем, бо маслиҳат мекунем. И гапои дурӯға нагем бародар. Ҳамин даркората действительно ту занг бизан, мо иншаллоҳ дар хизматем. Ҳам билети даркоритра ба ҷои даркори ба ҷои ҳам чиз мотра мегирем метем та ба нархи дастрас. Не ки просто ради интерес дурӯғ чи даркоре бародари азиз. Инами номери поёмдагида мақсад чи кунед, занг бизанем, иншаллоҳ ки дар хизматем. баъд як чи дига бародари азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, бисёртар нашоди реклама мегем, ина номер дар иҷоза номер меброя, инами номер дар занг бизанем, нашоди реклама мехоҳем ки ягон граница дорем, мехоҳем ягон хона фурӯши, хулоса чизе ки ҳаст, чизе ки дорем барое ки дар интернет партии мардум мақсад реклама ё чойхона дорем, хулос чизе ки барои реклама кардан дорем, дар ҳамин номер занг бизанем бародари азиз. баъдан як чи дига хоҳиш мекунам ҳаматон бародари азиз, дар ахир як навори видео мемонам, як аксияи калон рафтаистай, марҳамат ҳаракат кунем бародари азиз, дар аксия иштирок кунем. худованд ҳаматон нигоҳбон боша. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, хостам як хушхабари дига ҳаматон набугум бародари азиз. ана дар шаҳри Москва ана ҳиҷомаи Қори Мусо бародари аксияи бениҳоят калон. боз нигоҳ кунем ки чӣ дохил меша бародари азиз. Бочка медроем, ман парадози бочкаро мемонам. Бочка медрои, баъди бочка ана душ мекунӣ, сода душ мекунӣ, баъди душ ана массаж мекунӣ, баъди массаж боша ҳиҷома банка мекунӣ, масъал пешоди хун мегира. бо болои и як китоби Қуръон падаркато мекунад бародари азиз, ҳамаш 2000 рубл мешавад. ҷое ки ҳамин ҳиҷома аст дар шаҳри Москва бародари азиз, метро проспект Мир айлини 6 боша, агар вақти 2 меброи бародари азиз, улица Шевкина дом 47 страна 1 бародари азиз. бода экран ман ҳамаш адресиша менависам. марҳамат бародари аксия калон рафтаистай, касе ки метавонед марҳамат ҳам ҳиҷома мекунед, ҳам китоби Қуръон падаркато меша бародари азиз. баъд ногуфта намонад бародари азиз, дар иҷа ҳам ҷинхонӣ ҳастай. касое ки мақсад ягон тарс дорен, ягон чи дорен, бисёр савол медоданд ки ягон мулло, ягон қур, бисёр мара савол медодем ё дар комментариҳо менависем ки ҳамин хели сӯза реклама ки дар ин пара менависам, ё мақсад қори ҷинхон хитон метавонед занг бизанед, кадом вақти мақсад мегатон биёнед, марҳамат на ҳам қори ҳаст дар иҷа, мақсад 24 соат ҳам ҷои ҳиҷома кор мекунам. касое ки мехоҳед марҳамат бародари азиз, ҳама вақт успед кунед, ҳаракат кунед ки аксия калон успед кунед. мо мегӯтон китоби Қуръон бениҳоят бисёр намҷада чанд қайбгу аст, китобо нишон ки чанд қайбгу аст, бениҳоят мераса ва
این چونی دورو است برادر عزیز لوبای نموی دورو برای خونکی پرستاتیو برای موی سر ریش خلاصه چی نموی دورو میگوی همینجا وقتی هجامه توجیکان هجامه نیستم همینجا هست برادر عزیز زنگ بزنیم با معلومات پرادر بگیریم موقع خداوند همه تا نگهبان باشه دستگیر فراموش نکرد همون پادپیسات سای لایک چیزی هست بمونست خدا نگهبان سلام علیکم برادر عزیز این حال در مدت هستیم کسایی در بیله در کارهای با تمام دنیا فرقیت نیست نمره در پایان بدگی نمره خدمت واتساپ هم دارم نمره ابیش نمکان میکنه زنگ بزنید بلیت الکترونی هسته